Ахиран дар ҷамоати Холматов ва Обшорони ноҳияи шаҳри Тӯс, 220 километри ҷануби шаҳри Душанбе, фаъолони маҳаллӣ дар як ҷаласаи марбут ба ҷилавгирӣ аз ифротгароии ҷавонон аз сокинон даъват шудааст, ки наздикони диишиҳо ё афроди гумонбар дар пайвастан ба сафи гурӯҳи мамнӯи давлати исломиро ба истилоҳ бойкот кунанд. Ҳисомиддин Муродов, сархатиби масҷиди ҷомеаи марказии ноҳияи шаҳри Тӯс, гуфт, дар як ҷаласа пешниҳод шудааст, ки аз хешовандони диишиҳо дурӣ ҷуста, аз барпо кардани робитаҳои хешутаборӣ ба онҳо худдорӣ кунанд. Бале, ҷавонон пешниҳод карданд, мо ҳам дастгирӣ кардем, ки бисёр ҳаминое ки ному ноҳияро, деҳаро, ҷумҳурия барнома мекунанд, бисёр шонида шаванд. Муродов гуфт, ҳадафи даъват маҳкум кардани ифротгароӣ аз дидгоҳи ислом ва ба ин васила ҷилавгирӣ аз ифротгароӣ будааст. Дар ин даъват, ба қавли Ҳисомиддин Муродов, инчунин аз деҳа ронда шудани хешовандони ҷавонҳои ифротӣ ҳам садо додааст ва масъулини маҳаллӣ аз ин пешниҳод дастгирӣ карданд. Шудан ба ҳамин ҷавонон мегӯяд, ба ҳамин ифротӣ шомил нашаванд, бидонанд, ки ҳамои мисол ба ҳамон дараҷаи бисёр ҳамон ҷавононе, ки онҳо аслан ҷавон нестанд, мо онҳо бисёр ҳавоё бидонанд, ки падару модари мо аз рӯи ноҷавонмардӣ ҳамонҳо дар ҳамин ноҳияву деҳот беобрӯ шуданд, масалан, ҳамин кушонда мешаванд. Дар деҳаи Бинокори ҷамоати деҳоти Обшорони шаҳри Тӯс низ шаш мавриди ба сафи дииш пайвастани сокинони ҷавони маҳаллӣ сабт шудааст ва як фаъоли маҳал, Малика Худоибердиева, гуфтааст, ки тарафдори қатъи равобити ҳамсоядорӣ ва аз деҳа рондани наздикони ҷавонони ифротӣ мебошад. Малика дар бораи пешниҳоди ахири худ дар суҳбат ба Радиои Озодӣ чунин гуфт: Мо гуфтем, ай марака берун кунанд, вай кунанд, ҳама гуфтам, аз деҳа вай кунанд. Даъвати радди маърака шудани хешовандҳои ифротиҳо вокунишҳои мухталифи сокинони маҳаллиро ба бор овард. Аз ҷумла модаркалони Мавзуна Мирзоева, духтари 23-солаи сокини шаҳри Тӯс, ки соли 2015 аз Туркия баргашта афв шудааст, гуфт, даъватҳо хеле ноҷо ва нодуруст аст. Хонуми шаҳодат дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, агар Мавзуна афв намешуду дубора ба зиндагии маъмулӣ барнамегашт, шонси оила барпо кардан ҳам надошт. Аммо одаме гап задааст, худаш мумкин набера дорад, фарзанд дорад, падар дорад, модар дорад. Ӯ хел гапа инсон бояд гап назанад. Нафарони дигар мегӯянд, даъват ба саркӯбии хешовандони ифротиҳо аз сӯи тақрибҳои хешовандҳои аъзои мухталиф дар даврони ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистонро ба ёд меорад. Дар бархи ҳолатҳо солҳои 90-ум ҳамсояҳо хешовандони аъзои мухолифинро, ки ба истилоҳ дар сангари муқобили сиёсӣ қарор доштанд, сарзанишу надомат карда, аз деҳа ронданд. Дар амри мубориза бо ифротгароӣ бояд аз умури хати сурхи қонун ва меъёрҳои башарию инсонӣ нагузашт. Зоҳиран, дар манотиқи дигари Хатлон вазъ чунин нест. Хонаводаҳои чанд ҷавоне дар Сурия кушта шуда аз ноҳияи Бохтару Вахш мегӯянд, бархурди мақомот ба онҳо маъмулӣ аст. Падари як ҷавоне, ки ба Сурия рафтааст, гуфт, гоҳо дар тӯю маърака дар мавриди фарзандаш суол мекунанд ва худи ҳамин чиз боиси дилсардӣ мешавад. Вай гуфт, худи ин ки писарам як иштибоҳ карду сари моро дар пеши ҳукумат, ҳаққу ҳамсояҳо хам кард, як шармандагӣ аст, ки шояд тамоми умр доғе дар зиндагӣ шавад.